фиреб истеъмолкунанда амали ғайриқонунии Шаҳриёр Қосимов сокини ноҳияи Деваштич аст ки асали худсозу сунъӣ истеҳсол намуда бо кафолати асали табиӣ ба фурӯш мебаровард. ҳоло он ки маҳсулоти истеҳсолкардаро ташхис омили пайдо шудани аллергия медонад. бо гирифтани ахбороти оперативии милисияи ноҳияи Деваштич ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ нуқта гузошт. санҷиши маълумоти оперативӣ воридшуда ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Деваштич тасдиқ кард ки сокини ҳамин ноҳия Қосимов Шаҳриёр Акрамович соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Росровуд дидаву дониста ҷинояти фиреби истеъмолкунандаро содир намудааст. гумонбаршуда наздик 1 сол инҷониб ба истеҳсоли асали сунъӣ машғул шуда бо истифода аз шакар, кислотаи лимӯ, об ва иловагиҳои маззадиҳанда маҳсулоти ба асал монандро таҳия ва дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои Деваштич, Зафаробод, Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Мастчоҳ ва Конибодому Исфара ҳамчун асали табиӣ дар шароити кӯҳистон истеҳсолшуда ба фурӯш мебаровард. бо ҳамин мақсад ҳуҷраеро дар шаҳраки Меҳрободи ноҳияи Ҷаббор Расулов ба иҷора гирифта дар шароити ғайрисанитарӣ моеъи зоҳиран ба асал монандро омода месохт. Чанд миқдор маблағи пули арзиш дорад асали шумо? Асали мо арзиш 1 килош да 11 сомон, тақрибан 2 кило 800 да 26 сомон, 25 сомон тайёр мешавад. Да 50 сом, 45 сом, 60 сом ҳар хел мефурӯшем. Харидоро ба шумо асалатона чӣ гуна маърифӣ мекунед? ҳар хел баъзешон мегӯянд асал чӣ хел. мегӯям асал аз замбӯш кардадаги дар ҳисоби арзон будагиш мехарам. ташхис муайян кардааст ки маҳсулоти истеҳсолнамудаи Шаҳриёр Қосимов дар таркибаш кислотаи лимӯ ва миқдори зиёди крахмал дорад ки барои истеъмол ба саломатии инсон зараровар мебошад ва метавонад аллергия яъне аксуламали музмини системаи масъунияти организми одам ба маводу маҳсулотҳоеро ба вуҷуд орад ки маъмулан безарар ҳастанд. дар таркиби асали табиӣ ферменти диастаза ҳаст. Ферменти диастаза чӣ хел пайдо мешавад? Ферменти диастаза ҳамон вақте ки занбӯр ба ҳар муди гулҳо мешинад, ҳам асмон гарди мегӯяд, нектари гул мегирад, баъд вақте ки фурӯ мебарад аз оби даҳони худаш диастаза пайдо мекунад, ҷудо мешавад, омода ва хонавошба хай захира мекунад. Асали сунъӣ бошад, ин омехтаи шакар бо оби нӯшокӣ меҷӯшонанд, қиём мешавад. вақте ки қиём шуд ба он кислотаи лимӯ ҳамроҳ мекунанд. ин мешавад асали сунъӣ. асали сунъӣ ба ҳаёти инсон, асосан ба ҳаёти кӯдакон, наврасон хаваи зиёд, зарири зиёд дорад. ҳар хел намудҳои касалӣ, асосан касалии аллергия ба дучор мекунад. аз таҷрибаи ҳаётӣ медонем ки асали табиӣ давобахши бисёр бемориҳост ва табибон низ бо назардошти ҳамин омили мусбӣ хӯрдани асалро тавсия медиҳанд. аммо тавре аён гашт рафтори манфиатҷӯёнаи Шаҳриёр Қосимов моро ҳушдор медиҳад ки дар харидорӣ ва истеъмоли асал эҳтиёткор бошем. ба иттилои тафтишоти пешакӣ гумонбаршуда барои таҳияи 1 килограмм асали сунъӣ наздик 10 сомонӣ хароҷот мекард ва онро аз 20 то 30 сомонӣ мефурӯхт ва маҳз фарқияти нархи асали худсоз нисбат ба намуди табиии он харидоронро ҷалб сохтаву фиреб хӯрданд. ошкор шудани ҷинояти мазкур аз тарафи милисия дар ҳифзи саломатии аҳолӣ бетаъсир нахоҳад буд. айни ҳол нисбати Шаҳриёр Қосимов тибқи талаботи моддаи 294 кодекси ҷиноятӣ фиреби истеъмолкунанда парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ҳамзамон зимни бандубасти парвандаи ҷиноятӣ зам гардидани моддаи 209 ҳамин кодекс эҳтимол дорад.